Navikam si vizifî rayderam qabûl kat. Şonemsî ham şaş bayek zadanî bid navikam. İş şogîrdî kadomuş boşa. Ama qatî yak bayek batıl mebron neki gana raşa bitin. Xayxto navikam medonen ku. Салом алейкум бинандагони гиромӣ, барномаи вазъияти реп ай. Чӣ хеле ки ба магон маълум ай, ҳар ҳафта рӯзои душанбе барномаи вазъияти реп мебирояд. Ва ҳоло бошад мо он хабарҳое ки ҳафтаи гузашта буд, онро ба шумо мефаҳмонем. Сар мекунем ай Омон Ҷонс. Чӣ хеле ки ҳамаи шумо шоҳиди он ҳастед ки Омон Ҷонс визифи райдери ландмастера қабул кард. Неки аз тарафи во ягон ответ набуд. Ва чӣ хеле ки шумо медонед, ӯ ба ҳар як баҳона яъне хайп гуфтеса. Мехоҳад ки ягон хайпи тенҷ бихапа. Дар инҷа яъне шогирдша включат кард. Шогирдша гуфт ки қати шогирдиш видео кардан, яъне дар шогирди шонемсӣ, яъне ки дар шонча визиф додан. Ва яъне шогирди Омон Ҷонс гирифта дар шонча визиф дод ва аз тарафи он ягон ответ нашид. Баъди хела пас яъне шогирди Омон Ҷонс гирифта як история кард ва гуфт тарсидем. Баъди чанд лаҳза яъне шонча бо история кард ки ҷавобаш дад кунем. Дигар мавзӯи мо дар бораи Марио. Чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, райдер дар шонемсӣ визиф дод ва шонемсӣ сторис кард ки ман батлитра қабул намекунам ва батл айтӣ. Ин ҳамин чиза шогирди шонемсӣ Марио дида ответ метад дар райдер ва мегӯяд ки ман қайти батл мебиром. Чӣ хеле ки хитон медонед, райдер гуфтагӣ буд ки ранги Омон Ҷонс вори батлеро қатъи ман 2 ба 1 батл мебиром. Ва Марио гуфт ки мақсад дигар ман ранги Омон Ҷонс нестам ва ман ранги хезе 20 нестам ки батли 2 ба 1 6 ба 1 бибиром. Агар буфорад ки батли тенҷ бироям, ман қатъи 1 ба 1 батл мебиром, не ки гана раша битен. Агар мақсад дигар би чизо дар шумо маъқул набошад, занг бизанед, ай пеш чақчақ мекунем, гуфт Марио. Дар байни Нолграм қатъи Навикам сия видео мекунам. Дар видео Навик ба Нолграм мега ки агар ман тира қатъи Фавик ё Марио монун батл мекунӣ? Дар ҷавоб Нолграм мега Фавик ман дар братай. Не ки агар Марио қабул кунам, ман қатъиш батл мекунам. Ҳамин видеоро Марио мебина ва ғазабӣ мешава. Мумкин ғазабӣ шидагӣ бошад ё мумкин намедонам байни хичона. Дар инҷа ответ метад ки ман батле ки дуюм бор қайти кардагӣ будам, дар онҷа ман сеюм каратина тира задагӣ будам. Ҳамин гапҳоро мега ва баъд мега ки ман дар дигар батл қайти кардан интереси неста, баъд трекҳои наву, клипҳои наваш дад кунем. Мегзарем ба мавзӯи сеюм. Мавзӯи сеюмо дар бораи лендмастер. Чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум ай, ленд гуфтагӣ буд ки ман против бачакҳои хезе гап намезанам ва визифам наметам. Не ки вақте ки мо охирон трекша гӯш кардем, дар онҷа маълум шид ки ленд дар бораи бачакҳои хезе, яъне дар вақтҳои гузашта каме ҳам бошад суҳбат кардагӣ дар ҳамин трекеш. Дар онҷа мега ки вақте ман батли Навикам сира мега ки биридам, дар онҷа ман гиря кардам. Ва дар ҳамин трекеш мега ки гирёи ман ай хирсандии ӯро набуд ки ман биридам. Гирёи ман аю сабаб буд ки ман ашки шодӣ резондам ки каме ҳам бошад номи хезе авлода боло бардоштам. Ва бо дар ҳамин трек мега ки косаи сабри ман лабрез шид. Дар инҷа маълум мешавад ки ҳаминҷа чӣ гапе ҳаста. Мумкин ки ҳамин батли ленд райдер бишава, агар бачакҳои хезе 20 дар бораи ленд ягон чӣ биган ё визифи конкретни битан. Мегзарем ба мавзӯи дигар. Мавзӯи дигари мо дар бораи Навикам си. Вақте ки Навикам си видео мекунад, дар ин видеош фақат дар бораи батлҳо гап мезанад. Ва мо фикр мекардем ки Навикам си визифи райдерам қабул кард ва батли 7 ба 1 мешавад. Не ки мо хато кардем. Дар инҷа визифи райдера қабул намекунад ва батл 7 ба 1 не ё 6 ба 1 худи ки буд ҳамон мемонад. Ва дар инҷа бо Навикам си қайд мекунад ки агар райдер қатъи лендмастер батл кунад, ман 20 000 дар байн мемонам. Мақсад кадоим бирид оши шава. Бо дар инҷа Навика савол метаванд. Мегӯянд ки ҳамин райдер, нашоти райдер ту чӣ медонӣ? Мақсад сахта ҳамин одам ё не? Ва Навик дар ҷавоб мега мақсад агар ҳамун райдери 3 сол пеш будагӣ боша, вай натури сахта мега. Мара мебирам мега. Бо ҳам хеле гап чап биромад ки батли 2 ба 2, яъне Навик ландмастер ва райдери таға, яъне Карлеон.
ҳамхе батл овозҳо шида бачакҳои хезе 20 ай розӣ шидан ва навик розӣ нашид ва отказ кард гуфт ки ма дар дига батл қайд бачакҳои хезе 20 неинтересни ай ва батла қабул накард ва бо ҳамунҷа қайд кард ки агар и батлам бишавад даву гонорари туда суда ҳамхе кору бориш бисёр ай ва ҳамин чиза гуфт намекунем хайхтон навика медонем ку баъди мисол 6 ки батл бояд шава бо дая видео қайд кард ки ма ҳамин условиҳои хезе дар розӣ набудем не ки гуфта ҳамин батл шава ма қабул кардам дӯсташ навик братано мегзарем ба мавзӯи дигар панҷум мавзӯи мо дар бораи хезе 2020 ва дар ин мавзӯъ мо дар бораи акаш шодӣ яъне шнапс гап мезанем шнапс батли 6-1 дура ва звер бошад дар батли рисол иштирок кардастае дар инҷа бо ҳардушон дар вақти видеора сёмка кардан гуфтагӣ буданд ки мо дар нави кемси гап дорем шнапс дар батли 6-1 чӣ гапи дорад дар навик мега интересно звер дар навик чӣ мегуфта боша дар батли шнапс интизор мешавем ва мебинем ку мисол инҷа ҳамухе маълум мешавад ки вақте ки звер қатъи нави кемси батл дошт ба цензура нави кемси бирид значит дар ин батл чӣ гапи дорад ба воситаи шнапс дар навик мерасонад мебинем шахера видео кард ва дар видеош гуфт ки бачакҳо дар комментариҳо нависондаистанд ки гӯё бачакҳои хезе 12 000 нави кемсира гирифта бошанд батлҳои 1-1 ташкил кардаиста бошанд ва шахер дар ин видео қайд кард ки оли мо ай нави кемси 12 000 нагирифтаем вай бояд мо дар 12 000 бита ин 12 000 суми ура мо мегирем 6 000 ша билет мегирем барои батл ва ба мухлисҳои хезе яъне тақсим мекунем ба ягон бозӣ ягон розыгриш мешавад мо ҳамин билетҳоро ба мухлисҳо тақсим мекунем ва 6 000 дигарша дар дуруни ҳамон батл ягон ташкилӣ барои бачакҳои хезе барои мухлисҳои хезе ташкил мекунем ва дар ин ҷо шахер гуфт ки оли ҳамин корро навик накардай ва даже мо навика занг задем вай дар шаҳртӯз гаштаистай ва даже забонхатам дар бораи оиди батл шиданаш ва забонхатам оли нанависондай шахер ба навик гуфт ки навик билетҳоро ҳозир биёр 2 рӯз ба батл мондана наёр мо тира жда дорем мегзарем ба батли лилвести йоген ба фикри батл намешавад барое ки шахер мега ки ай тарафи йоген яъне гап чап омадаистай ки йоген гонорари бисёр гуфтаистай ва дар ин видео шахер мега ки гап дар сум нест мо усума ёфта метонем дода не ки мега ки ту ба усум намеарзӣ агар буфорад ҳамин батл шава биё камтар арзонтарак бикӣ ташкил мекунем шахер бо дар видео мега ки лон ира мехостем қатъи омонҷонс батл монем не ки аз сабабе ки омонҷонс атвети ленд райдера жда дора дар инҷа агар ягон саперник ғайр аз сиван дар лонли биёвем батл ташкил мекунем мегзарем ба мавзӯи дигар мо дар бораи mb ба наздикӣ як батл кард батли 7-1 вале оли видеош набаромадай ва маълумам нестай ки кӣ бирид не ки дар як наворе ки дар ютуб буд мо дар онҷа дидем ки mb мега ки фахр карда мега ки маям ҳамун батлери 7-1 зан шогирди 6-1 зан интересно шонемсиам 6-1 задани буд навикам ин шогирди кадомаш боша не ки агар ихе бигирем мисол дар ҷангам 2-1 бубурой ӯ 2 кастира бизана ту меги ки мара 2 каст задан ма бой додам видео мебураям мебинем ку дар батл ки задагиай мавзӯи охирони мо батлери сол 2020 оиди ин чиз мавози шумода ягон чӣ намегум барое ки батлҳо деёна гузаштагиам ба қариби видео мебурам шумо метавонед тамошо кунед ва якташам мегум батли мейлн ва звер ничия шид ва ба цензура звер бирид не ки дар инҷа батли деёна гузашт судиёда ҳардушон сахти бад маъқул шиданд аз сабаби ки сахти бад маъқул шиданд мейлнам гузаронданд яъне ҳардушон биромаданд ва ҳамин сабаб шид ки бачакҳое ки дар комната аждания буданд ё батл мекунанд бачакҳое ки дар комната аждания буданд тайёритона бинед батла ждат дорем зинда бошед ин буд барномаи вазъияти реп агар шумо бифоратон ки соҳиби 20 сомон бишен дар комментария номер ҳаст ё занг бизанен ё бинависен ва соҳиби 20 сомон мешен то бозӣ то барномаҳои оянда зинда бошед